салом мухлисони беҳтарини дунё. Ба ҳама маълум аст ки Барселонаи ҳозира новобаста аз он ки Валверде онро роҳбарӣ мекунад ва ён ки Сетен дар бозиҳои сафарӣ мушкилоти калон дорад. Ба фикри ман берун аз деврҳои Камп Nou фақат ҳамон вақт Барса ғолиб меояд ки пеш аз бозӣ рақибашдастони худро боло мебардорад ба нишони таслим шудан. Дар акси ҳол қариб дар аксар ҳолатҳо камтарин кӯшиш аз тарафи соҳибони майдон ва андак дастгирии мухлисон метавонад ҳама нақшаҳои Барселонаро барбод диҳад. Проблемаи худи Барса дар ин ҳолат кӯмак ҳам мекунад. Оғоз ин аз Энфилд сар нашуд. Барвақт Барселона ба ин беморӣ гирифтор шудааст. Тренери нав ҳанӯз роҳи ҳал пайдо накардааст. Ин мушкилот сабаб гардид ки Барселона аллакай ду ҷоиза аз даст дод. Кубоки Испания дар майдони рақиб бой дода шуд. Мусобиқаҳои дигар ҳам зери суол мондааст. пеш аз сар кардан мехоҳам хотиррасон кунам ки сарпарасти видеои мо компанияи 1x мебошад. Онҳо на танҳо моро дастгирӣ мекунанд, балки дастаи Барселонаро. Агар футболро хуб фаҳмӣ ва хоҳӣ ки дар бозии оянда Барселонаро дастгирӣ кунӣ, дар ссилка комментария буда даромада бо промокоди BARSATG соҳиби 6000 рубл шавед. Дастгирии шумо пешравии мо. Сантьяго Бернабеу ҳам ба дастаи Барселона бегонагӣ мекунад. Майдоне ки ҷойи машқу тамринашон буд. Аз шӯхи берун чанд бозии охир Барса дар ин майдон пайдапай ғолиб меомад. 6 бозӣ. Дар замони Зинедин Зидан дар ҳақиқат Барселона дар ин майдон зур буд, бисёртар аз Камп Nou дида. Дар Сантьяго Бернабеу Барселона ба худ бештар боварӣ дошт. хоҳиши ғалаба кардан дар футболбозони меҳмон бениҳоят бисёр буд. Афсӯс ин анъанаи хуб ҳам барбод рафт. Проблемаи Барса мисли ҳарвақта дар ин Эл Классико эҳсос гардид. Имконият истифода бурдан аз Жорди Алба ва Самуэл Умтити баръакс ба зарари кор шуд. Дар ин бозӣ бо як азоб Жерар Пике тавонист ба майдон барояд, аммо афсӯс, ӯ ҳам барои Тер Штеген сюрприз тайёр кардааст. Тамом, тренер аз футболбозони дигар метавонист ҳар чӣ ки дилаш хост созад, эҷод кунад. Мошини суръаташ баланд ё ин ки танк. Месси бошад барои ӯ бонус аст. Лекин ҳамон ҳайате ки дар бозӣ бо дастаи Наполи интихоб шуда буд, бе ягон тағйирот дар Эл Классико ба майдон омад. Дар марказ сегона Бускетс, Артур ва Де Йонг, Видал, Гризман ва Месси дар ҳуҷум. Дар навбати худ Зинедин Зидан кӯшиш кард ки ҳайат интихоб кунад ки баланс дошта бошад. Барои ин ду футболбози ҷанговарро ба майдон овард, Валверде ва Казимиро. Як нафар дар маркази майдон ҳеҷ вақт пеши роҳи ҳуҷумҳои Барселонаро пешгирӣ кардан наметавонад. Ягон хел Модрич дар майдон ҳузур надошт. Дар ҳуҷум Реал тамоми қувваи худро ба тарафи чап равон кард. Дар ин ҷо Самеду як худаш бо ду футболбози техникӣ ва таъкид мекунам ки бозингари бразилӣ Винисиус ва Марсело мубориза бурд. Зидан натарсид ки Марсело дар ҳимоя зураш намерасад. Винисиус ҳам ҷавон асту ба ӯ кӯмак намекунад. Аз рӯи нақша онҳо барои гол задан ба дарвозаи Тер Штеген яроқи асосии Реал буданд. Футболбозони дигар аз он тараф касеро ҳайрон накард. Ҳамон бозингарон ки борҳо шоҳиди тору мор гардидани Реал шуданд. Дар хати ҳимоя Рамос, Варан, Карвахал, дар ҳуҷум Бензема, Искос ва Винисиус ки якдам ором нагирифта аз тарафи чап фақат ба пеш медавид. пеш аз бозӣ Кике Сетен таъқид кард ки дастаи Реал барои 3 имтиёз ниёз дорад ва бештар талош мекунад. Аз ин хотир бисёртар Реал Мадрид ҳуҷум кард. Дар якум тайм кӯшиши онҳо бенатиҷа анҷом ёфт, аммо бо сели ҳамлаҳои худ Реал барои задани дуюм гол дар дуюм тайм замина гузошт. Бекор наистод мисли Барселона. Дар 45 дақиқаи якум ду нафар дар нақши асосӣ буданд, Винисиус ва Самеду. Дар ин дуэл бозингари португалӣ ғолиб омад. Вақти охир Самеду ҳам дар ҳуҷум ва ҳам дар ҳимоя маҳорати хуб нишон медиҳад. Дар якум тайм ӯ бешубҳа сазовори таҳсину офарин аст. Самеду дар ин тараф ягон имкон надод ба дастаи Реал. Аз ин сабаб бозии онҳо мисли ҳарвақта бемазмун сурат гирифт. Дар бисёре аз бозиҳои ин маосим дастаи Реал дасту пояш баста ягон кор кардан наметавонад. Аз ин хотир таваккал тӯбро ба ҷаримагоҳ ҳаво медиҳанд. Фақат аз ҳаво партов кардан мегиранд, аммо бефоида. Барселона бошад зери роҳбарии Сетен одат кардааст ки бисёр ҳуҷум накунад, аммо як ҳуҷумҳои онҳо хело хавфнок аст. Дар охир ба чӣ натиҷа расидани Барселона аз ҳамин имкониятҳо вобаста аст. Истифода карда тавонад ғолиб меояд. Дар акси ҳол аз шикаст ҷои гурез надорад. Дар футбол як қоида аст: назани агар мезананд. Аввали имконияти голзанӣ барои футболбозони Барса дар дақиқаи 30 ба вуҷуд омад, аммо Гризман ба ҳаво зарба зад. Баъд Артур рӯ ба рӯи дарвозабон қарор гирифт, аммо медоне куҷо зарба зад? Ба рӯи Тибо Куртуа. Бори сеюм ин дафъа Месси имкони голзаниро истифода бурдан натавонист. Дарвозабони Реал наҷот дод.
дар ин эл классико қаҳрамони асосӣ дарвозабонҳо буданд. Дар танаффус тағйирот дар бозии ҳарду тараф зарур буд. Барселона бо ҳамон аҳвол баргашт. Фикр мекарданд ки агар ҳамин хел идома диҳанд, албатта кор ба нуқтаи охир ба гол рафта мерасад. Аммо Реал дигар шуда буд. Онҳо темпро баланд карданд, ду баробар зиёдтар прессинг мекарданд. Дар ҳуҷум ҳам хафноктар буданд. Кори онҳо бештар омад мекард. Бозиашон ба якдигар мечаспид. Ба дастаи Барселона хело вазмин буд. Тӯбро бисёртар дар худ нигоҳ медоштанд. Аммо ин ба хотири аз ҳуҷумҳои Реал Мадрид худро паноҳ бурдан анҷом дода мешуд. Афсус, контроли тӯб дар Барса аз рӯи тарс аст ё чӣ кор карданро надонистанд. Як вақт Луи ван Гал дар Манчестер Юнайтед ба ин фалсафа асос гузошта буд. Аммо Реал дар ин бозӣ аз усули футболи Жозе Маурино кор мегирифт. Бо пасҳои аниқ ва бо суръат ба контрҳуҷум мегузаштанд. Ҳар қадаре ки аз дасташ омад, Тер Штеген наҷот дод. Баргардондани зарбаи Иско ба ақл рост намегирад ё мавқеи дуруст ишғол кардани Пике ине ки тӯбро аз болои хатти дарвоза берун баровард. Ягона ҳолати хавфнок дар иҷрои футболбозани Барселона аз тарафи бозингари ду Каратнау Брейтвейт содир гардид. Аммо ба майдон омадани ӯ ба ҷои футболбози ҷанговар Артуро Видал Барсаро заифтар кард. Реал голи худро аз он ҷое ки оғоз намуд, гуноҳро ба гардани Брейтвейт мезананд. Аммо дар ин гол бисёртар Пике айбдор аст. Ба ҷои муқобилият нишон додан қафо рафт. Винисиус бошад агар намехост, лекин пасро қабул кард. Одам то ин дараҷа кунфаҳм мешавад. Кросс як соат нишон дод ки чӣ кор кардан мехоҳад. Акнун худатон фаҳмед бисёртар ки кунфаҳм аст. Ҳама фикр карданд ки Винисиус мисли ҳамеша бефоида медавад. Дар назари ман бозингарони Барса хунукназарӣ карданд. Ҳар дафъа давидани бефоидаи Винисиусро дида ба ӯ дигар аҳамият намедодам. Вақте ки ӯ бо дарвозабон як ба як баромад, Пике барои бо гол анҷом ёфтани зарбаи заифи футболбози Реал кӯмак ҳам кард. Инро хизмати хирсона мегӯянд. Албатта, Барселона барои баробар кардани ҳисоб даст ба кор шуд. Дар лаҳзаҳои мушкил мо медонем ки то кадом андоза Барса ба ин кор қодир аст. Бо ин ҳисоб мағлуб гардани Барселона маълум мегардид, чун вақт кам монда буд. Дар дақиқаи 92 Зидан бозингарро иваз кард. Мариано Диас гӯё ба хотири вақткушӣ вориди майдон шуд, аммо аввалин маротиба дар бозӣ иштирок кардани ӯ бо гол анҷом ёфт. Ман ба ин бовар намекунам ки Зидан медонист, ҳис мекард ва барои ҳамин Диас ба майдон оварда шуд. Ин бозингар бори аввал имсол дар чемпионати Испания ба майдон омад, бо амри тасодуф маҳз ба дарвозаи Барселона гол зад. Бо ҳамин ҳокимияти Барса дар хонаи Реал ба анҷом расид. Як муддати зиёд Барселона дар Сантьяго Бернабеу шоҳ буд. Новобаста аз мушкилоти худ дар ин ҷо ҳамеша ғалаба мекард. Ҳама чиз поёни худро дорад. Акнун чӣ мешавад? Тахмин кардан хело мушкил. Бо иваз кардани тренер ҳамаи мушкилиҳо бартараф намешаванд. Контрол кардани тӯб бо мақсади дигар анҷом меёбад ки на он қадар кори хуб аст. Набояд ба хотири ҳимоя ва тарс доштан аз голи рақибон тӯбро зиёд контрол намуд. Аз ду сар ба дарвозаи Барселона гол мезананд. Дар кор бошанд ду голи беҷавоб. Дар ин баробар аз имкониятҳои худ истифода набурдан ҷиноят аст. Бо чунин ҳол барои чемпион шудан дар худи Испания шанс хеле кам аст. Чӣ расад ба Лигаи Чемпионҳо. Як имтиёз ҳеҷ гап нест мегӯянд, аммо бояд инро ҳам ба назар гирифт ки Реал баъди ин пирӯзӣ аз ҷиҳати психологӣ пурқувват мегардад. Онҳо барои наҷот додани ин мавсим ба майдон омаданд. Намехостанд ки мисли соли гузашта дар як ҳафта ҳама чиро аз даст диҳанд. Таваҷҷӯҳ кардед? Марсело вақте ки тӯбро пеши пои Месси гирифт, ба ҳолати як ба як бо дарвозабонро бартараф кард, гӯё ки гол зада бошад, якчи хурсандӣ кард. Акнун Пеп Гвардиола ҳам бояд эҳтиёт шавад. Дар бозии иҷобии Лигаи Чемпионҳо ду гол задан кори мушкил нест. Афсус, тренери нав бо идеяи худ дар вақти кризис омад. Бисёр мехоҳам зери роҳбарии Сетьен бо ҳайати мукаммал ва дар ҳуҷум бо иштироки Луис Суарес ба дастаи Барселона баҳо диҳам. Ақлан як мавсими дигар. Дӯстон, шумо дар ин бора чӣ фикр доред? Ҳатман фикри худро дар комментария нависед. Ба ҳамин видеои имрӯза тамом. Боре дорам ки эҷодкории ман ба шумо писанд меояд. Барселонаро дӯст доред ва канали Барса TGро дастгирӣ кунед. Дастгирии шумо пешравии мо. Бо шумо буд Муҳаммад Гаиров. Хай, дар паноҳи Аллоҳ.